фардоро аз имрӯз бояд сохт. Довталабони муҳтарам, барои ин интихоби дурусти боргоҳи илму маърифат муҳим аст. Донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав барои бунёди ояндаи нек омода аст ки шуморо раҳнамоӣ кунад. донишгоҳи давлатии Бохтар дорои заминаи мустаҳками кадрӣ, илмиву таълимӣ ва таҳқиқотиву инноватсионӣ аст. тибқи меъёрҳои таҳсилоти ҷаҳонӣ дар донишгоҳ мутахассисон аз рӯи зинаҳои бакалавр, магистр ва доктор PhD омода карда мешаванд. дар 13 факултаи донишгоҳ забонҳои хориҷӣ, иқтисодӣ, математика, информатика, менеҷмент ва идораи сайёҳӣ, педагогика ва варзиш, сиёсат ва идораи давлатӣ, таърих ва ҳуқуқ, техникӣ ва технологӣ, физика, забон ва адабиёти рус, филологияи тоҷик, химия ва биология, гумрук ва таҳлили иқтисодӣ аз рӯи 71 ихтисос донишҷӯён соҳибтахассус мегарданд. синфхонаҳои таълимии барҳаво, кабинетҳои лингафонӣ, озмоишгоҳу ҳуҷраҳои фаннӣ ва студияи телевизиониву радиоӣ бо таҷҳизоту лавозимоти зарурии замонавӣ муҷаҳҳаз мебошанд. дар донишгоҳ парки технологӣ, марказҳои омӯзишӣ, компютерӣ, китобхонаи электронӣ ва майдонҳои таҷрибавӣ мавҷуд аст. донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав дар мавзеи Зағиртути шаҳри Леваканд дорои пойгоҳи таълимиву таҷрибавӣ мебошад. дар марказҳои омӯзиши забонҳои русиву англисӣ, тестӣ, омӯзиши фосилавӣ ва мавлоношиносии донишгоҳ барои донишҷӯёни ҳамаи ихтисосҳо шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. маҷмаъаи варзишии донишгоҳ ва толори машқу тамрин низ пурра дар ихтиёри донишҷӯён қарор дорад. дар маркази маъмурии вилояти Хатлон ҷойгир будани донишгоҳ имкон медиҳад ки донишҷӯён таҷрибаҳои таълимиву истеҳсолии худро дар ташкилоту муассисаҳои давлативу ҷамъиятӣ гузаронида барои фаъолияти минбаъдаи худ замина гузоранд. барои довталабоне ки аз дигар минтақаҳо мебошанд, дар донишгоҳ хобгоҳ ҳам барои писарон ва ҳам барои духтарон мавҷуд аст. донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав бо зиёда аз 60 муассисаҳои таҳсилоти олии касбии хориҷи кишвар ҳамкорӣ дошта, барои донишҷӯёни фаъол имконияти васеъи идомаи таҳсил дар донишгоҳҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил, Аврупо, Осиё ва Амрикоро фароҳам меорад. довталабони азиз, агар шумо мехоҳед дар оянда донишҷӯи ин боргоҳи илму маърифат шаведу аз тамоми шароиту имконоти муосири донишандозӣ, фарҳангиву фароғатӣ ва варзишӣ баҳравар гардед, пас моро интихоб намоед. дар маркази миллии тестӣ 112 рамзи донишгоҳи давлатии Бохтар аст. интихоби мо донишгоҳи